бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд метавонанд аз ин компанияи бародармон истифода баранд. Ин бародар шуморо ба граница бурда ва мебиёрад ва регистратсия мекунанд ва дар дигар документҳоятон бошад кӯмаки худро мерасонанд. номерҳо дар рӯи экран ва дар описани видео мебошад, метавонед занг занед. салом алайкум бародаро, касоне ки мошинҳои Audi 6 гуфта буданд, хоб ина бародаро як состоянии хубтарша бо ёфтем. Инро хостем ба шумо ба навор бигирем. моҷма як состоянии мошина хушро ба навор мегирем, бо салоншан як мегирем. хоб ина бародаро состоянии мошина бинем, 4 балон нав, номерошам навай. хоб ина бохтон бинен ҳамаша як мошин краскаш заводское бародаро. як ҳамтана инҷош краскаш чишидагия хӯшидагия. ҳозир ман бо як салонша мегирам бародаро. хоб ина салонш бачаҳо, коробкаш хай механика. ҳамин пробеги чанд боша ка? Пробегаш 2-4 на. хоб ина бачаҳо салон ҳама тоза буда. мотори ҳамё чанд боша ка? 2-4 мотор шояд. мотор 2-4 на. 6 цилиндра. Як сола уҷа дора ёха? Як сола уҷа дора. Газ, бензин задагия ёха? Газ евро 4 задагия хай бародаро. солаш 2000 май. ҳозир ман номерои акама мемонам, бо метавонен хутон занг мезанен, хатиш бо ҳам суҳбат мешен. хоб номерош 907-3304-71. ҳамин номеро кор мекунӯ ха? ҳайна бародарон ҳамин номеро да занг мезанен, бо хутон хатиш ҳам суҳбат мешен. мошин ҳамин шаҳр яка? мошин да ҳамин шаҳр гаштагия бачаҳо, хайна ягон ҷои задагиё ки пусидагиам надора. метавонен хай бо хутон занг мезанен, ҳам суҳбат шен, саломат бошен. салом алайкум бародаро, касоне ки BMW тройка гуфта буданд, хоб ин як BMW тройкаи дигар ёфтем ки состоянии беҳтарин шай бачаҳо. хоб газ, бензин задагия, ягон ҷои хеле задагиё ки пусидагиам надора. хоб ҳозир ман состоянии мошина ба навор мегирам. номерош нав 43C. хоб бародаро, хоб ина салоншан мегирам. ина салони мошин ҳама тоза. хоб ина як салони қафошан мегирем. салони қафош ҳамё моторошон чанд анака? 1.8. як сола уҷа доро ха? як сола уҷа дора. хоб бародарози чанд сомон мегени рака? чанд та? 15 та? хай 15 таш мега бародаро. хай бу мега арзон мешава. номеро якам ама мемонам, метавонем бо хутон занг бизанем. номеро телефону чанд яка? ҳамин номерот кор мекунад? ҳайна бародаро, номерош 965-65-67. газ, бензин задагӣ. хай бародаро бо хутон метавонен занг бизанен, қатиш ҳам суҳбат кунен. мошини яксола документ дора, ҳамаш 100%. хоб ина бародаро, касоне ки 06 гуфта буданд, як 06 состоянии беҳтарин шаёфтагием бачаҳо. хоб ҳозир ман як состоянии мошина хушро ба навор мегирам, бо салонша ҳама ҷоша ва бо хутон хушу мебинем. хоб ина бародаро, состоянии мошин 4 балон навай. хоб ина номерои мошин. хоб як состоянии мошина исман мегирам, бибинен хушуи бародаро. ҳозир ман салонша бигирам. хоб ина салонаш. хоб ина салон ахшро бинем бародаро. барои бародарое ки бисёр хоҳиш карда буданд, ана бародаро метавонен ҳамин видео дақишро тамошо кунен, хеле лайка мондаам гирен, шумо ҳам ора дастгирӣ кунед. ира чанд сум мегӯи ака баъд? 6.5 мазура.
хай бародару шашни мазурш мега солш 98 май номеро телефону чанд ака 98 97 чанд 08 09 14 хай бародару нами номеро ма мемонум метонем бо занг бизанем хатиш чах кунем саломат бошем бародару зинда бошем салом алейкум бародару хуб як Lexus GS300 ёфтем ки бародарое ки гуфтардан мошинҳои ҳамин қиматҳоро аз сёмка кунем хуб ина бародару ёфтем Lexus GS300 ки состоянии беҳтарин шай боз як мошина ҳама ҷоша состоянии мошина ба навор мегирам бо салонша ҳамаша бохтон мебинем шута хуб ина бародару пеши мошин ҳамаша як бинем краска заводскои ҳамаш рӯи ягон ҷой хурӯшидагӣ ҳам надорад хуб бози ман бояд қафошам мегирам хуб ина бародару ман номерошам ҳамаш навай хуб бози як салоншам ба навор мегирам амира калофоша чӣ гуфти ака Tiptronik ha? Tiptronik. Хуб ина бародару бинен ҳама ҷоша ҳамин пробегиш чанд боша? Якним ҳа? хуб ина бачаҳо салони қафошам бинен баъд ака уҷа дора? Уҷа 4 моҳига. 4 моҳига танировкаш чи? Ҳамаш 4 моҳ ха? хуб бензини холе ака? Тоқа бензин. Бензини холе бародару бози ман номеро якамам мемонам касоне ки ҳамхел мошинои замонавӣ гуфта буданд хуб инам бародару хушрӯ диден состоянии мошина номеро якамам мемонам метавонем занг бизанем мошин дар ҳамин шаҳр гаштаган ака мошин ҳамин шаҳра бародару номеро чанде ака Номеро телефон 919 55 11 63 ҳайна бародару ҳамин номеро якамай пеш як мегирам 100,000 сомонаш мега бародару хай бо савдо мекунане ки состоянии беҳтарин аст хуб ина бохтон як хушрӯ бине 4 моҳ ҳуҷҷат дора ҳамаш хои давяй танировкашам ҳамаш то номеро якам мемонам метавонем бохтон занг бизанем қатъи чахчах кунем хуб ина бародару як Opel Vectra дига ёфтем ки вагона на ё вагонаи солаш 95 май бародару номерош қай транзитай яки краскаш ҳама заводской хуб бози ма як состоянии мошина ба навор мегирам қай бо ҳафои мошин бародару ина қай мохтон бине салоншам як мегирам ина салон бачаҳо салони пешаи ина салони қафош чанд таш мегаид ака чанд таш мега 23 таш мега хай бародару яксола ҳуҷҷат ҳамаш 100% номеро чанда ака номеро бугӯ моне 51 21 915 майли ака хай бо занг мезан қашон чақчақ мекунем хуб ина бародару касоне ки тико гуфта буданд ин як тикоча ёфтагем состояниш мошниай 4 балон нав хадавои ҳамаш нав кадаги ози ман моторша ба навор мегирам бачаҳо мотори ҳамин чанд бош ака заводской а моториш газ бензин заги ая бародару бензини холия газ харигаштаги нестай мошин краска заводской ози ма як салон шаванор ба навор мегирам хуб ина салонаш як дар қафош қилфа ина бояд ай қафошам мегирам бачаҳо солаш 98 ака чанд қайна уҷа дора ба як 5 моҳ уҷа дора бародару чанд сумай бад яка
8 чанд кирена ҷои пулгириш бародаро 8000 номеро яка мама мемонам метонем бухтон занг бизанем номеро чанда яка 27 23 70 хай бародарон ҳамин номеро яка май метонем бухтон занг бизанем қатиш чақчак нем бо албатта савдо мекунам